Toyota Corolla бачо, Corolla D, солаш 2009. Ози ҳамаҷо шахшу ба навор мегирем, хай бохтон пурратар маълумот мегирем, СК американка. Ҳуҷҷатош чанд хай бадира? Як сол. Ози як салон шам мегирем бачо, салон шак тамошо кунем. Дарош электропакет, мультирул, коробка, автомат, кондиционер кор мекунад, ха? Ҳамаш кор. Як гашта ё ки? 2.4. 2.4 бензин? Бензин топ. Хоб чанд сум баъд ин нарх шавад? 89 та? Бо савдо мешавад, ха? Номеро телефон таста инҷа? 93 34 34 00 00 03 03. Занг мезанем бародаро, хай бо муомила дорам. Mazda 3 бачо, солаш 2006 2005. Солаш кадом солай? 2005. Солаш 2005. Хоб мошини истеҳсоли Япония, объёми мотораш 1.6 бензини холия, 7 литр аз худ дорад. Ҳуҷҷатош то охири сол аз салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Хоб дарош электропакет. Хоб 242 ҳазор пробег дора, коробкаш автоматай. Хоб люк дора. Кондиционерш кор мекунад бошад, ҳа? Кондиционер кор мекунад, фреонаш ба филм кор. Хоб касое ки маъқул мешавад бародарон, номеро акара мемонем, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад, бо арзонани мешавад. Нархша 50 та гуфтеста. Ҳам номеро телефон такаб гумонем. 93 418 64 46, нархаш 50 ҳазор. Бачаҳое ки 07 пурсидагӣ буден, хоб ина якта солаш 2011 ҳай. Обози ҳам аҷо ша. Мо ҳафта пачка задум. 530 сум буд, 100 сум от километр мисолка, 430 сум додам. Объёми мотораш як ҳафта. Як ҳафта нош. Инжекторам. Мотор 06. Бензин ая? О, бензин 7 литр мехӯрад. Санҷидам бачо. Орус кофе аст. Тонировкам кардаги, ага тонировкаш то охири сола 75 ҳазор пробег дошта. Касои да маъқул мешавад бачаҳо, номерош соҳибша мемонем, занг мезанем, хай бо муомила дорохи. Хоб чанд сум гуфти ака нақша? Нақша 26 ҳазор, хай бо муомила дорохам, бо ягон э савдо мешавад бо албат. Номеро телефон тагу монем. 904 904 04 04 08 08 74 74. Lexus-и RX 350 бачо, солаш 2005, ӯзи ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Мошин тонировка кардагия. Объёми мотораш 3.5 газу бензин. Об гази Евро 4 ха? Газ Евро 4. Уҷа тонировка чанд хай бари ака? Як сол ровно. Як сол. Хоб дарош электропакет, мультирул, коробкаш автомат. Кондиционераш кор мекунад, ха? Хоб, нархша чанд сум гуфтӣ, ака? Нархша чанд сум гуфтӣ? 130 000 бо муомила доранд. Номро телефон тавон монем. 903 11 05 22. Чанд қар аз худ доранд ин хелаи мо? Расход 50 55 мегардад. Дар дафтар. 2006 Филлер бачо, Toyota Filler сол 2006. Озам аҷо шахшу манавор мегирем, тамошо кунем. Мошин то харастамош кашидага, ҳуҷҷатош ҳуҷҷат надоранд. Хоб, дарунш электропакет будай, коробкаш автомат, кондиционераш кор мекунад. Армиёи мотор як гашт, бензин холи. Нархша чанд сум гуфтӣ, ака? 8. Шеф, чанд сум гуфтӣ ира? 85. Ҳам номро телефон тагу монем. Бугу 904 22 00 88. Kia Optima бачо, солаш 2014. Хоб, ҷамъ аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Мошини истеҳсоли Корея. Баъд ҳуҷҷат дора якаонқа. Чанд ҳуҷҷатош солома. Хоб, як салонша мегирем, салонша тамошо кунем. Хоб, даруш электропакет, мултирул, коробка автомат. Хоб, кондиционерш кор мекунад. Бензини холия, ҳа? Объёми мотор 2 бензин. Хоб, чанд сум акава нархаш? Бо муомила дорухам, бо арзон мешаванд. Номро телефон табга камонаем. 554 554 77 77 22 11 11. Занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаб, бо муомилаам дора. Opel Vectra бачо, солуш 96. Хоб, як шаша ё ки як 1.6 газ бензин, а? Ҳуҷҷат дора баъд ягон ха? Фоиз наме ҳафтаи гузаштагӣ кардагим ҳуҷҷатош. Як сол ҳуҷҷат дошта. Хоб, як салон шанбинем бачо. 327 000 пробег дора, коробкаш механика. Чӣ хеле баъд охо мошин азоб надода ягон? Не, яма ай 2013 худам гирифтагим ай вагон. Фақат як даст худма. Короче, мерам Россия меом, амҷа мегардам. Ки ҷода гаштагӣ ба и? Ҳами хироин ҳами ноҳияи Хуросон ҳами мақсад Душанбе ҳам ҷои намиҷа. Ҳам любой ҷой мақсад ҳами такси пакси не мақсад. Ба кори худ гаштагӣ охи, назадаиш ягон ҷо? Ягон ҷо назадаиш? Не, не, задагӣ нест. Ҳама задагӣ набоша. Задагӣ нест. Хоб, чанд сум мешавад баъд ҳамин ҷои сунгирӣ? 20 та гуфтестем, хайр қазиқ. Амо ҳама харидору хайр худат медонӣ ки бачаҳои муҳоҷиран амо. Не, аку фаҳму харидор боша, хайр аку мақсад савдо мекунем. Да охир хариди конкретно қазиқ боша мақсад. Ҳа? Ин ҳамин медорӣ мошина, ягон дарча мега. Ту будур кай ман чи дар мегӯ? Омай худо. Ози бест аввал дар дуи баромаи саи раби мегӯяд, ниме ҷу чизош нест мегӯяд. Вале Чиш нест мега? Кор намекунад мега? Мегам на балонош ношутай. Хелеш хелеш буду аппарата бар парта егом жак. Чӣ ба? Вай нашида балонш ношута го ҷида ҷуда меши. И хаёл меёри мошина бозор варда кам та тозаш мекунӣ. Номро телефон тавон меши? 905 905 75 75 50 20. 50 20 занг мезанем. Хай бачо, 20 ҳазор мега, хай бо қатъи худи шансу баче мо мумкин ҳамон сумша арзон куна бохи. Камера кадеш.